Made in China ҷиҳати хубиш дар ин аст ки дар дилхоҳ ҷойҳо метавонем ки мо онро дастрас кунем. Аммо ҷиҳати бадиш ин аст ки ба зудӣ аз кор мебарояд. Made in China качество надора ва туғри намегира. Аз тарафи нигоҳи ман маҳсулоти Made in China масалан ҳам маҳсулоти сифати хуб дорад, ҳам сифати бад дорад. Ман бисёр истифода мебарам аз маҳсулоти хитоиро. Сифаташ хело нағз аст. Ман сифати аз ҳама волош истифода мебарам. Конечно, хуб аст. Қачон ки биқинишанда кодаш бошад, анами маҳсулот нағз. Кодаш набошад, ин маҳсулоти ганда. Маҳсулоте ки Made in China ҳаст, маҳсулотҳое доранд ки ба сифати замонавӣ ҷавобгӯ ҳастанд. Ва он маҳсулотҳое ки ба Тоҷикистон ворид мешаванд, ба давлати худамон ворид мешаванд, он маҳсулотҳо хеле бо сифати паст ҳастанд, ба талаботи на замонавӣ, на ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ нестанд. Ну, с одной стороны, да, а с другой нет, потому что у нас редко бывает так, что мы можем покупать качественные вещи, а как-никак Made in China все-таки по низким ценам, поэтому можно позволять себе. Маълум аст ки мо ҷанги шаҳрвандиро аз сар гузаронидем ва ин як зарбаи сахт ва иқтисоди кишвари мо расонд. Бинобар ҳамин ҳамсояи кишвари мо ҷумҳурии мардумии Чин дар вақте ки мо нав аз ҷанги шаҳрвандӣ баъди баста шудани созишнома умр баста мебурдем, вобаста ба сатҳи зиндагии мардум моли маҳсулоти хешро ба кишвар ворид мекард ва ин сабаб гардид не вобаста ба сатҳи зиндагии мардум ӯ молҳои хешро ба мо ворид мекард ва гӯем ҳамонуза шароити зиндагӣ ба ҳамин мерасонд ки яъне мо ҳамин чизро харидор кунем ва албатта вақте ки маблағи мол камтар бошад, қиматаш кам бошад, албатта бемаҳсул мешавад. Ва имрӯз ҳам агарчи ҷумҳурии мардумии Чин молҳои босифати хишро содир кунад, мо пеш рафтаем, аммо дар мафкураи мо ҳамун нишастааст ки айнан молҳои бесифатро ба мо содир ворид мекунанд. Made in China дар шароити ҳозира ба фикри ман хело хуб аст. барои донишҷӯён ҳам хуб аст ки ҳозир бо ҳам бо нархи арзон дастрас мегардад.